Ассалому алейкум дӯстои азиз, бародарои ма, апаву хоҳаро. Шама русиёгариро дӯст намедорам. Дар бозии ма хеле 1-2 3 4 5 мошин нест. 10 дона мошина ҳеҷ раҷда накам. Мефора билет биги бозии чотка конкретна бозии бе русиёгари бе машиники 18-ам, 19-ам, 20-ам. Ин ҳамин се рӯзда ба хотири додарак коми билет мегира 500,000 рубли дига чиста айнои ма падарка. Баъзеда маъқул нест ҳамин гап чапи ма. Ба ҳамин хотир як дона лайк, якта комментарий, ҳам тамошо кеса ҳамин лайки паданалак бепулай. Биза лайк охир, я ароба маробара ма ҷамъ накардам да бозӣ. Инаби ма тиданай хеле мошин намондам. 300 тай дига конвертои пулияки шербачо. Ровна 2 миллион рубл дар аз дилит кагиём. Гарани кайфи бозигузароним омада шерои нарок максимални падешка дастгирӣ кунем ки ҳамин бозира ма бигузаронам гӯшои я барбар биҷунба. Ассалому алейкум дӯстои азиз, бародарои ма, апаву хоҳаро. Шерои нар ба хотири ин ҳамин шери нари пачкаи нави нав як дона лайк. Шербача ту ира бина баъд инаи мошина би. Ма тиданай хеле мошин намондам ки ту братани доволни бошӣ. Ближайши 5 сол 10 сол фикри алишкуниву фикри дигаҳкунӣ намекунӣ. Ҳамин бензин шавоврима брес чотка бензин маслаш алишки тамом хизматат мекуна шери нар. Анаки нигоҳ кунен шербачо. ҳамин мегӯянд ки додар ҳамин бозӣ чӣ шид шери нар. Бародари азиз ҳаминҷа охири билет мондагиай. Ман мегдонем ки нагла мегӯм ки вақти билет монда боша ман русиёгариро дӯст намедорам. Амра мегӯм ки и қавӣ таитаута. Ман мегӯм нагла мегӯм братан ай сабаби ки билет сис рафтестай бозӣ братан дер гузаштестай. Ба ҳамин хотир ҳам я ҳафтаи охир шида ман худам мазам набуд бозӣ камтар сис шид. Не ки иншолло ина 2 рӯза видео кесам бо атака зур шидестай. Ба ҳамин хотир ҳозир дидестай братан. Ин ҳам имрӯз братан 3 рӯз шумо да вақт 18-ам, 19-ам, 20-ам. Ин ҳамин 3 рӯзда ба хотири додарак коми билет мегира. Мошина 10 мошини мара коми зад да ҳамин барабар номи билети коми ба нияти шоҳ-ҷоиза ё ба нияти дастгирии додарак биромад. ҳамин мошино кадомиша ба ҳамин ном якм биромад 500,000 рубли дига чиста айнои ма падарка. Ина братан 10 мошина биза шербача кадомиша якм номат барои дастгирии додарак биромад 500,000 рубли дига ба номи худо меброрам. нам хеле сари капода мепартом чиста барои шумо падарка ҳисоби худам гред мекунам шербачо. Дига чикор кунам бачаёча просто атака ки ҳамин хотир қади лайка биза ки ма кайф кунам. ҳамин реально буган ки подписчикои бехайб братанои бехайб дастгириш мекардиянд. ҳозир худаш билета бидро биги ҳамин билета ҳамин имрӯз шумо буд кунен ма пага мегзаронам. ма хеле бозира намекашонам шерои нар. ма бозира шуморо азоб наметам ғам метам. шумо просто мара бифаҳмен ҳамин додаракта ки ҳамин билети ма буд шава ма стоп кунам. бародари азиз ман миллион та билет намефурӯшам ё 300,000 400,000 500,000 ма билет намефурӯшам шена. да 40 миллион рубл да бозии ма призай баҳри шумо. ядов шумо мошинои мара ҳисобасад кунен ядов бинен просто кайф кунен. мошини арзони ма да ҳамин бозӣ братан ки 10 та мошинай арзонам бигӯем 3 миллионай. просто худат братан рӯсунша бифаҳм. ман тира 3 миллион боло метам поёне агар мошин бур кардӣ. ба ҳамин хотир бародарои азиз ай шумо якта лайк якта комментарий ҳозир худаш бидро билета биги бачаёча. ҳамин байни 3 рӯз 4 рӯзи дига да насиб боша ҳамин билети ман стоп мешава. просто агар шумо конкретна дастгирӣ кунем билета бигирен. ман медонам братан ту билет дорӣ безор шидай мегӯй ҳамин бозӣ чӣ шид. барои бозӣ шидан ку шеринар по-братски ба хотири дастгирии ин братчикато ҳозир худаш бидро я билети дига биги ки ҳамин дастгирии тира подписчикора бинан ҳамин душмано бисӯзан ядов кайф кунам. бидро билет биги шеринар.